ассалому алайкум дӯстони азиз, бо шумо доктор асабшинос, когнитивный психолог, врач, мануальный терапевт доктор Шералӣ. Дӯстони азиз, мана аз моҳи Рамазон баромадем. моҳи апрел сар шуд. дӯстони азиз, ман ба диққати шумо як хабарро тақдим мекардагӣ ҳастам. он шахсоне ки аз ваҳму тарс, аз рӯҳафтода, аз хаёлҳои ҳархела азият мекашад, ман барои ин шахсҳо курсро оғоз мекунам. он шахсоне ки аз ана ҳамин проблемаҳое ки ман гуфта гузаштам азият мекашанд, метавонанд ба ватсапи ман, ба телеграми ман муроҷиат карда дар ана ҳамин курс иштирок кунанд. як кас иштирок кунанд низ ман ин курсро насиб сар мекунам. давомноки ин курс 5-6 ҳафта мебошад ва дар муддати ин курс 8-9-10 то дарс мешавад насиб. ғайр аз ин, яъне дар муддати 3-4-5 рӯз як маротиба дарс мешавад. дарсро аз худ мекунанд. як дафтар барои курс мегирид. он илмҳое ки шумо мегирид нависта мерид ва дар муддати ин якчанд ҳафтаҳо метавонед ҳар рӯз ба ман савол диҳед ва вақте ки шумо ба саволҳои худатон ҷавоб мегиред, илми шумо, маълумоти шумо дар бораи проблемаи худатон, дар бораи саломатӣ бисёр мешавад. ғайр аз ин машқҳо тавсия карда мешавад ва ин машқҳоро шумо як маҳал ёки ду маҳал мекунед. ба ватсап ва телеграми мо муроҷиат кунед. раҳмат.